аҷиқул яке аз садҳо муҳоҷири қирғиз аст ки кор дар русияро як манбаи аслӣ барои таъмини хонаводааш медонад. ӯ аз рӯи ихтисос духтури асаб аст. дар бишкек бо маоши ночиз кор мекард ва барои беҳтар кардани рӯзгор чанд соли пеш ба Москав кӯч баст. бо умеди дарёфти кори хуб ӯ ҳоло ихтисоси ҷарроҳи пластикиро аз худ мекунад ва ҳамзамон ҳуҷҷатҳояшро барои гирифтани шаҳрвандӣ пешниҳод кардааст. эҳтимоли ба ҷанг бурдани ман кам аст, зеро ман инҷо таҳсил мекунам. Комиссариатҳои ҳарбӣ ба донишҷӯён кор надоранд. Бинобар ин ман 1.5 соли дигар метавонам ором бигирам. Ман 2 сол боз дар фикри дарёфти шаҳрвандии Русия ҳастам. агар артиши Русия ба ман ниёз дорад ва мехоҳад ман ба ҷанг равам, дигар илоҷ нест. самад муҳоҷири дигар аз қирғизистон ҳам мехоҳад шаҳрванди Русия шавад. ба хотири зудтар гирифтани шиноснома ӯ чанд моҳ пеш ҳуҷҷатҳояшро ба комиссарияти ҳарбӣ дар маҳалли зисташ пешниҳод кард. самад хоҳиш кардааст ӯро дар сафи табибони ҳарбӣ ворид кунанд, то дар ҷанг одам накушад ва баръакс сарбозонро аз марг наҷот диҳад. барои ин ҳуҷҷатҳои зиёде ҷамъоварӣ мекунӣ, аз ташхиси тиббӣ мегузарӣ, тамрин мегирӣ, ҳолати равониятро месанҷанд, баъд мегӯянд ки интизор бош. ман 4 моҳ боз мунтазирам. агар маро ба артиш бигиранд, дар давоми 5 рӯзи корӣ соҳиби шаҳрвандии Русия мешавам. ин муҳоҷирон умед доранд ки бо шиносномаи русӣ онҳо соҳиби кору зиндагии беҳтар мешаванд ва дигар аз азоби патенту ҳуҷҷатгирӣ халос мегарданд. коршиносон бо нигаронӣ мегӯянд ҳатто хатари кушта шудан дар ҷанг ҳам бархе аз муҳоҷиронро аз роҳ намегардонад. аллакай медонем ки даҳҳо ҷасад аз минтақаи ҷанг ба ватан оварда шудаанд. касе намедонад чӣ мешавад. ин ҷанги бераҳмона аст ва аз ҳарду ҷониб мардуми осоиштаи зиёде кушта мешаванд. ин бузургтарин хатар ба ҷони худ аст ки арзиши чизеро надорад. бо ин ҳама бино ба иттилои расмӣ шумори муҳоҷирон аз осиёи марказӣ ки талош доранд шаҳрвандии Русияро бигиранд бештар мешаванд. соли 2022 174 000 муҳоҷир аз тоҷикистон, 23 000 қирғизистонӣ ва 27 000 аз узбекистон соҳиби шиносномаи Русия шудаанд. гузорише ки ҳоло дидед чӣ хел буд? маъқул шуд ё нашуд? мехоҳед ки аввалин шуда гузоришҳои моро бинед? пас ин тугмаро пахш кунед ва обуна шавед. шумо аввалин бинанда хоҳед шуд.